салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ кунем, мо бояд аввал регистратсияро бигзарем. Дар боло персонажҳои моро нишон додааст, бо воситаи стрелко боша метавонем персонажмонро дига кунем. Ваш имя даиҷа бошад, номона менависонем. Страна кадом шаҳре дар ки мо зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримонро интихоб мекунем. Барое ки шаҳри дар коримонро интихоб кунем, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. Дарҷа чанд намуди шаҳрҳоро моро нишон додааст, шаҳри дар коримонро меёбем, интихоб мекунем. Ман американ самоа интихоб мекунам. Язик дарҷа забоне ки мо мефаҳмем, ҳамин барномаро ҳамон забонро интихоб мекунем. барои забони дар коримонро интихоб кардан, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дарҷа чанд намуди забонҳоро моро нишон додааст. ҷа забони англисӣ ҳастад, болгарӣ, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германӣ, мандарин, бангладеш, франсузӣ, русӣ ва забони индонезӣ ҳастад. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда далера зер мекунем. як бори дигар далера зер мекунем. бозӣ моро разрешид пурсида, як бори дигар разрешида интихоб мекунем. тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем, пул кор кунем. барои бозӣ кардан старта интихоб мекунем. бозӣ моро разрешид пурсида, як бори дигар разрешида интихоб мекунем. дар настройкаи телефон ҳамин бозиро меёбем, гиронш мекунем. вақте гиронш мекунем, кабутак мешавад. кабутак киши стрелкаи назарта интихоб мекунем. мо дар реклама нишон додааст, рекламаро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймераш буд шавад. ҳоло дар ҳамин сирхаки шкалаи сирхаке ки рафтааст, ҳамин таймер ҳамин то охира рафта таймераш буд мешавад. ҳолатое мешавад ки ҳам хеле значок пайдо мешавад. ҳаминро зер мекунем, метавонем рекламаро тезтар пропускат кунем. ва ҳамин хел аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. тамом бозии мо сар шудак, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. боло дар баланси маро нишон додааст, баланси ман нолай, барое ки нав регистратсия кардам, нав бозиро сар кардам. поёнда 4 намуди значок додааст, дута аз тарафи дасти чап, дута аз тарафи дасти рост. аз тарафи дасти чап як соат, соат моро нишон додааст, ки чанд дақиқа, чанд сония ё ки чанд соат мо ҳамин бозиро истифода бурдастем. Имуш уровни бозӣ моро нишон додааст, ки мо ҳозир уровни 1 даем. аз тарафи дасти рост ҷадали 4 на 16 15 кам шидааст. агар ин полни 0 шава, мо раунди дында мегзарем ё ки уровни дында мегзарем. ва поёнгиш бошад қалтачай. и баланси моро нишон додааст, ки мо чанд қадар пул кор кардем. ва ҳозир $0.0012 кор кардем. 15 шидина. болода баланси моро $0.0015 шид. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷаро. поёнда продолжита зер мекунем. вайна ман $0.0015 кор кардам. наградро интихоб мекунам. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин коробкачаро интихоб мекунем. мехонем ки дар ин ҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. награда за 5 шагов. Получаете бистрые награду, выполняйте все 5 простых шагов и получаете большую награду. начата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ ё ки барнома аст. ҳам бозию барномаро мо установка кунем, 0.01 USDT кор мекунем, плюс пул кор кунем, мо зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем. ҷада менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. дар поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар ин ҷа мо силкаро копировать мекунем, дӯстомондароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан, копировать ё ки поделитсаро зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстомондароӣ мекунем, бо дӯстомон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значока интихоб мекунем. дар ин ҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардаги бошад, дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. ҳозир ҳеҷ кан нест, барое ки ман нав регистратсия кардам дар ин бозӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷаро ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар ҷа чанд намуди пулкоркуниро моро нишон додааст, якумаш падарак $25. ҳамиро мекушоем. мехонем ки дар ин ҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ки мо бисёртар ба силкамо регистратсия кардан, дар ин ҷа пулкоркунӣ барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап нишон додааст, ки дар ин бозӣ ҳозир 2067 нафар иштирок кардааст. аз тарафи дасти рост боша нишон додааст, ки баъди 16 соату 59 дақиқа бозӣ буд мешавад. мо наметавонем дигар иштирок кунем дар ин бозӣ. барое ки морам дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров ҳамиро мекушоем. дар ин ҷа бозингарои беҳтарина нишон додааст, ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагист. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷаро ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. веха ҳамиро мекушоем. дар ин ҷа мо бо воситаи реферал метавонем пул кор кунем.
агар 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунӣ. создатели контента ҳамира мекушем. агар шумо инстаграм, тикток ё ки ютуб дошта бошед, шумо метавонед дар бораи ҳамбозӣ видео кунед, силкаи видеотона копироват мекунед, ҷое ки отправить url ки соимо содержаиеро навистондагиа. силкаи видеотона ҳаминҷа савит мекунед, баъд ҳамин стрелкаро зер мекунед, пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. горячие приложения иҷа бозиёро нишон додааст ки мо метавонем установкаш кунем, пулкор кунем. приложение задачи иҷа бозию барнома ҳаст ки мо метавонем дар иҷа бозию барномаро установка кунем, пулкор кунем. поёнтар меоем. приложение опроси ҳаст ки мо метавонем дар саволот ҷавоб диҳем ва пулкор кунем. поёнтар меоем. бозию барнома ҳаст ки мо метавонем бозию барномаро установка кунем, пулкор кунем. ҳар бозиеро ки мо установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем. видео ютуб ҳаст ки мо метавонем дар ютуб видео тамошо кунем, пулкор кунем. ҳар видеоре ки дар ютуб мо 5 дақиқа тамошо мекунем, 2000 танга кор мекунем. биё якча мекушем, мебинем чӣ хел задани ютуба дар иҷо иҷро карда мешавад. дар поён заробота интихоб мекунем. видеоро моро дар ютуб нишон додааст, видеоро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймериш буд шавад. видеоро тамошо кардем, бо бозӣ монда меоем. аз тарафи дасти рост ҷа галочка сабз шид, яъне маънаеро дорад ки мо заданиро иҷро кардем, 2000 танга кор кардем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара, меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пул. барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар иҷа боша дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси мара нишон додааст, баланси ма 0 барое ки нав бозиро сар кард. поёнашда боша нишон додагиа ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагиа ки ҳамин рӯзаи ҳамбозӣ $1709 гирифтанд. баришда боша ирам ҳамин рӯзаи ҳамбозӣ $2163 гирифтанд. аз тарафи дасти рост боша нишон додагиа ки айсаршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамбозӣ гирифтанд. поёнтарда боша нишон додагиа ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидааст метавонем пуломона бигирем. минимал каш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT, 0.35 USDT-ш 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.